Village Roadshow Pictures нишонаи ширкате ки шумо метавонед онро дар офаридаҳои дурахшони ҳама гуна жанрҳои синамогароӣ бубинед. тавре ки аксар вақт бо чунин тарз бахши филмофаронро оғоз менамоем, болоравии маъруфияти Village Roadshow Pictures ба қуллаҳои тиҷорат бевосита ба бунёдгузори он марбут аст. Роско Кирби аввалан студияшро дар наздикии маркази савдои Крайдон Виллиджи наздикии шаҳри Мелбурни, Австралия кушод ва маҳз ҳамин ном барои исми ширкати бузург асос гузошт, яъне Village Roadshow Pictures. афзоиши таъсири филмҳои Кирби то миёнаи солҳои 60 сарҳад надошт ва доираи мухлисону тамошобинонаш мудом меафзод. Аммо ногаҳон дар пешрафти филмҳояш монеа пайдо шуд. Барои бисёре аз шарикони тиҷоратии Роско ҳамкорӣ бо ӯ ба назарашон хеле хавфнок менамуд, зеро дар он солҳо аз ҳисоби бавуҷудоии телевизион шумораи кинотеатрҳо дар Австралия ба таври назаррас коҳиш ёфта буд. бо вуҷуди ин худи Роско ба тарсу ҳарос дода нашуд ва нерӯҳои ширкати худро аз ҳисоби мултипликаторҳо, ки он вақт қисми пешқадам ва серталаби марказҳои савдо гашта буданд, пурқувват намуд. пас аз амалӣ шудани бо муваффақиятонаи нақшаҳои дурнамо оиди истеҳсоли филмҳои муаллифӣ, Роско акнун ба ширкати филмофариаш, ки дар соли 1986 сурат гирифт, номи Village Roadshow Pictures-ро гузошт. аммо он то охири солҳои 80 аз якчанд намоишҳои маҳаллӣ берун нарафт. сипас дар соли 1989 Роско, ки он вақт аллакай вазифаи роҳбарии ширкатро тарк карда буд, исрор намуд, ки ширкати продюсерии филмҳои Дино де Лаурентисро ба даст орад. маҳз аз ҳамин ҷо Village Roadshow-ро метавон ҳамчун як коргоҳи бузурги филмофарӣ донист. бо ба даст овардани мутахассисони ширкати продюсерӣ Village Roadshow роҳи расидан ба қуллаи мақсудро оғоз намуд. яке аз аввалин филмҳои ширкати навшуда мелодрамаи ҷинояткорон бо иштироки марвориди асосӣ буд, ки Австралия ба ҷаҳон тақдим кард, ҳунарманд Кейли Миноуг. сипас дар ибтидои солҳои 90 ширкат худро дар ҳама жанрҳо санҷида кӯшиш кард, ки оташи филмҳои танҳо минтақавиро барафрозад, аммо муваффақияти зиёд ба даст наовард. гарчанде ки лоиҳаҳои инфиродӣ аз қабили қудрати шахсият бо Стивен Дорф ё Тир бо Микки Рурк дар ҷаҳон машҳур шуданд, аммо ин филмҳо барои империе ки Роско сохта буд ба қадри кофӣ равшан набуд. роҳбарияти ширкат дар ин ҳолат дар охири солҳои 90 тасмими бузург гирифтанд, ки тақдири ояндаи ширкатро ба Ҳолливуд пайванд сохт. Village Roadshow ҳамкориашро бо яке аз ширкатҳои маъруфи дунё Warner Bros оғоз намуд. ҳамин тариқ аз соли 1998 инҷониб Австралия шарики доимии Ҳолливуд гашт ва онҳо дар якҷоягӣ на танҳо барои таҳияи филмҳои сирф амрикоӣ сармоягузорӣ намуданд, балки барои сабти филм дар кишвари худ низ шароити мусоид фароҳам оварданд. ҳамин тариқ аввалин филми муштарак сейри таҷрибавӣ бо ситораи австралиягӣ Никол Кидман дар нақши асосии рӯйнавор омад. дар якҷоягӣ Warner Bros ва Village Roadshow пастиву баландиҳои зиёдеро паси сар карданд, ки барои мустаҳкам гардидани муносибатҳои ду ҷониб заминаи устувор фароҳам овард. нишонаи ширкат дар бисёр филмҳои маъруф ба монанди Гай Ритчи, Шерлок Холмс, Бузургии Гейтсби, Зан Гурба, Ман афсона ҳастам, Матрица, Чарли ва корхонаи шоколад, Саргузашти Плутон Неш ва ғайра рӯнамоӣ шудааст, ки то ба имрӯз аз ҷумлаи бузургтарин дастовардҳои Ҳолливуд мебошанд. ҳамин тавр ширкати Village Roadshow Pictures тавонист, ки тӯли фаъолият дар қатори шарики худ Warner Bros ба муваффақиятҳои беназири ҳунари филмофарӣ ноил гардад ва дили мухлисони зиёдеро низ ба даст орад. дар маҷмӯъ ширкат 25 номинатсияи ҷоизаи Оскар ва 4 курраи тиллоиро ба даст овардааст. айни ҳол қароргоҳи ширкат дар шаҳри Мелбурни, Австралия воқеъ буда, муассисаш Брюс Берман мебошад.